Домлои хушзабон, илтимос мекунам, ки аз таги дил шумо дуо кунед, чӣ муроду мақсуде бошад, муроду мақсудам ҳосил шавад. Домлои азиз, ин бародар чӣ муроде дошта бошад, худои меҳрубон ба ҳурмати ин рӯзи ҷумъа агар муродуш матлубуш нек бошад, ба фоидаи ҷамъияту ба фоидаи ислом бошад, худоё ҳосил бигардонӣ. Омин ё раббулоламин. Ассалому алайкум, устоди азиз. Оё дуруст аст, ки ман хоҳари худро бӯса кунам? Ман дар ин боб чанд бор суҳбат доштем, ки Абулайси Самарқандӣ мову шумо панҷ намуди бӯсаро барои мову шумо иҷозат доданд. Якум, бӯсаи падару модар фарзандҳоро метавонад, ки аз рухсораҳош бӯса кунад. Дуюм, фарзандҳо метавонанд падару модарро аз болои сараш бӯса кунанд. Сеюм бӯсае ки ҳаст, ин бӯсаи хоҳар бародарро ё бародархоҳарро аз пешонишон. Чорум бӯса, бӯсаи ин дасти олим ё дасти подшоҳи одил. Панҷум бӯса, ин бӯсаи мард занро аз даҳонаш метавонад, ки зани ҳалолии худашро аз даҳонаш бӯса кунад. Ин панҷ намуди бӯса аст, метавонед аз аминҳо истифода кунед. Дигар ғайри инҳо, дигар зайлҳое ки бӯсаҳо ҳастанд, аз онҳо истифода накунед, ки гунаҳгор мешавед. Ассалому алайкум, домлои азиз. Аз шумо ва аз мардуми масҷид аввалан маъзарат ва бахшиш аз ин суоли ман, локин барои ман донистани ин зарур аст. Бисёр таваҷҷӯҳ кунед. Ман худам ба ин масъала гирифторам. Занро барои хонадорӣ талаб мекунӣ, намехоҳад ва намемонад. Ғазабнок мешавам. Баъзан шайтон бероҳ мекунад, ки талоқ диҳам. Домло, оё ба маҷбур расидани зани ҳалолии худат ҷоиз аст ё на? Ин масъаларо чандин бародарои мо савол карданд, ки вақте ки мисол мо мехоҳем бо занҳои худ хонадорӣ кунем, занҳо моро намегзоранд, ки бо онҳо хонадорӣ кунем. Дар ин ҳолат мо хеле ғазабнок мешавем, бовар кунед, мегӯяд, ҳатто мехоҳем, ки талоқшон диҳем, ё дар дилмон мегзаронем, ки агар рӯз шавад, рафта ба воситаи пул аст, ба воситаи чизе набошад, зино мекунем. Гуфта дар дилмон ҳатто ҳамин васвасаҳои шайтон пайдо мешавад. Ман чанд ҳадисе барои шумо мехонам. Фикр мекунам, ки шояд ки ин агар сабти мо мисол ба ҳамон хоҳар аст, бо ҳамон апа аст, ба ҳамон модар бирасад, шояд ки аз ҳадисҳои пайғамбари худо як ба як мақсаду ба як тафаккуре биёяд. Пайғамбари худо мегӯяд: ла яқаанна аҳадукум ала имраати кама тақау лбаҳима валякун расулун. Қила ва ман расул? Қол алқублату валкалом. Пайғамбари худо гуфтанд: чӣ гунае ки ҳайвонҳо болои ҳайвонҳо дарҳол савор мешаванд, шумо бо занҳои худ ин чунин рафтор накунед, балки пеш аз оне ки шумо хонадорӣ мекунед, бояд ки як расуле бифиристед. Саҳобаҳо гуфтанд: қила ва ман расул ё расулуллоҳ? Расул чиз? Гуфтанд, пайғамбар гуфтанд: алқублату валкалом. Аввалан гуфтанд, занро розӣ кунед, ва дуюм, пеш аз оне ки бо зан хонадорӣ мекунед, вайро бӯса кунеду баъд хонадорӣ кунед. Ин ҳадиси аввали пайғамбари худост. Дуюм: аллоҳумма ҷаннибни шайтона ва ҷанниби шайтона ма разақтана. Бин, пайғамбари худо гуфтанд: вақте шумо хонадорӣ мекунед, саросима нашавед, балки дуо кунед, ки парвардигоро, аз байни ману занум шайтонро дур бисоз, ва худоё, фарзанде ки ба мо рӯзӣ мегардонӣ, вайро ҳам аз васвоси шайтон нигаҳ бидор. Гуфта дуо кун ва баъдан бо зани ҳалолии худат чикор кун? Хонадорӣ кун. Дигар ҳадис: إذا دعا الرجل زوجته لحاجته فلتأته وإن كانت على التنور. این حدیث خیلی تأکیدی سختی برای زنهاست. پیغمبر خدا گفتند وقتی که اگر زنها дар танур бошанд, яъне дар ҳолати нонпазӣ бошанд, мардҳо онҳоро даъват кунанд, ки ман иродаи бо ту якҷоя шудан дорам, бояд занҳо танурро як ҷо бигзоранд ва сухани марда қабул бисозанд. То чӣ андоза пайғамбари мо ва шумо ҳаққи шавҳарҳоро баланд карданд. Ҳаққи шавҳар на, ҳаққи занам баланд карданд, лекин хабар доданд, ки яъне шумо ба онҳо хабари мусбат диҳед. Агарчанде аз назди танур шумо ҷудо шудаам наметавонед, балки ба он мард як чеҳраи хандони худа намоён кунед ва ба ӯ ваъда бидиҳед, ки албатта ман тура розӣ мегардонам. То ин андоза пайғамбари Худо хабар доданд, то ки дар дили мардҳо ҳамин нафратҳои талоқ додану зино пайдо нашавад. Дар дигар ҳадис пайғамбари Худо мегӯяд: фабата ғазбон, яъне марде ки аз зани худ талаб мекунад, лекин он зан намехоҳад ва марда розӣ намегардонад. Фабата ғазбон. Баъд ин мард, гуфт пайғамбари Худо, ғазабнок хоб мекунад, хоб нороҳат мешавад. Алайҳа лаънатҳа алмалоика ҳатта тусбиҳ. Пайғамбари Худо гуфтанд: э мард, ту ғамгин нашав, ту ғазабнок нашав, ки ин зани ту то рӯз, то дамидани субҳ дар лаънати Худо гирифтор аст. Ту ғамгин нашав. Ва ин бародарҳо ҳам бояд ки озурда ҳам набошанд, яъне ғазабнок ҳам нашаванд, зеро занҳои мо ва шумо имрӯз эҳтиёҷи амри маъруф най мункар доранд. Сад афсӯс, ки ҳамон шароити амри маъруф най мункар бар занҳо нест. Агар ҳар оина ҳамин занҳои мо ва шумо ин сухани пайғамбаршон агар бишнаванд, иншоаллоҳ боварӣ дорам, ки чӣ гунае ки Худайҷа ба Расули Акрам хизмат мекард, ҳамчунон ба шумо хизмат мекарданд. Лекин имрӯз чӣ кор кунем? Чӣ кор кунем, ки баъзе гумроҳҳое ҳастанд, ки сабаб мешаванд, ки мо ва шумо барои занҳоро расонидани сухани Худо ва пайғамбар да шароит пайдо намекунем? Чӣ кор кунем? Зеро агар занҳои мо ва шумо мисли занҳои давраи пайғамбар мешуданд, бибин чӣ гуна занҳое буданд. Зани имондор дигар аст, зани беимон дигар аст. Занҳои давраи пайғамбар Ҳасани Басрӣ ҳикоят мекунад: мард вақте аз кор меомад, бегоҳ монда шуда, мисли ҳамин имрӯза мардҳои мо ва шумо, таваззаат лаҳу ва таҷаммалат лаҳу. Бин, он зан ки имондор буд, қуръонхон буд, аз Худо ки метарсид, чӣ кор мекард? Таҳорат мекард, мегӯяд, ва таҷаммалат, ва сурма мезад, усма мекашид, хушбӯӣ мекард ва назди мард ҳозир мешуд ва мепурсид, ки оё бар ман ҳоҷате дорӣ? Зан аз пеши худ мегуфт: ҳоҷат дорӣ? Агар мард мегуфт: на, ҳоҷат надорам, чӣ мегуфт? Мегуфт: модоми ҳоҷат надошта бошӣ, э мард, хуш ба ҳолат, иҷозат наметӣ, ки ду ракат намоз дар ҳаққи ҷони ту бихонам. Зани имондор чӣ гуна аст? Сухани зани имондорро гӯш кунед ва зани беимона озорша тамошо кунед. И беимонии ҳаминҳо ҳам, аз ислом дур шудани ҳаминҳо ҳам сабабаш ки аст охир? Сабабаш бо баъзе аз пешвоҳои мо ва шумост. Агар занҳои мо ва шумо бишнаванд, бовар кунед, иншоаллоҳ ман боварӣ дорам, ки тамоми хизмати исломиро барои шумо ҷорӣ мекунанд. Як қиссае ёдам омад. Ҳамон модари Уми Сулайм, бин, зани имондора, вақте ки шавҳараш, яъне як фарзанде дошт ба номи Анас, вақте шавҳари аввалаш аз дунё гузашт, шавҳари дигаре барои тарбияи Анас гирифт, ки ин Абу Талҳа буд. Абу Талҳа, бо Абу Талҳа якчанде зиндагӣ карданд, як фарзанд ёфтанд, Абу Умайр. Абу Талҳа мегӯяд, беҳад ҳамин Абу Умайрро дӯст медошт, фарзандашро дӯст медошт. Ин фарзанд, мегӯяд, дусрӯяк шуд ва бемор шуд. Ин Абу Талҳа, ки рӯз кор мекард то бегоҳ, рӯз рӯзадор буд, боз мегӯяд соҳиби китоб, бегоҳ ки меомад, монда мешуд. Доим аз ҳоли ин фарзандаш хабар мегирифт. Як таби баланд дошт, мегӯяд. Рӯзе аз рӯзҳо, мегӯяд, ин Абу Умайр, Абу Талҳа падараш, мегӯяд, дар кор дар берун буд, Абу Умайр аз дунё гузашт. Ин зани мусалмон чӣ кор кард? Дарҳол ин фарзанди худа ба дасти худ шуст, Покиза кард, кафан кард, дар як хонае бурда гузошт. Қариби бегоҳ буд. Медонист, ки шавҳараш аз кор меояд. Баъдан чӣ кор кард? Вақте шавҳар даромад, Абу Талҳа пурсид: фарзандмон чӣ гуна аст? Гуфт: аз дирӯз дида хеле беҳтар аст. Медонист, ки шавҳар рӯзадор аст, шавҳар монда шудааст. Гуфт: аз дирӯза дида, Абу Талҳа, имрӯз Абу Умайр хеле ҳолаш хуб аст, сабук шудааст. Падаршон хурсанд шуданд. Уми Сулайм мегӯяд: дар ҳол дастархон партофтам, шавҳарам рӯзаро шукоид. Шаб, як қисми шаб гузашт, мегӯяд, бо шавҳари худ, мегӯяд, хонадорӣ кардам, дар ҳолате ки фарзанд дар кафан дар як хонаи дигар гузошта шудааст. Бо шавҳари худам хонадорӣ кардам. Қисми субҳ, мега, шуд ва гуфтам: Абу Талҳа, агар касе бар касе орият диҳад, амонат диҳад, орият, пас бояд ориятро назди худ манъ кунӣ ё ки бояд ба соҳибаш бар бигардонӣ? Гуфт: албатта, ориятро бояд пас бигардонӣ, зеро вай моли мо нест. Гуфт Абу Талҳа: огоҳ бош, ки имшаб ҳамон фарзанде, ки амонат дар назди мо буд, Худо вайро гирифт. Абу Талҳа, мега, хашмнок шуданд. Гуфтанд: дирӯз кай буд? Гуфт: бегоҳ. Гуфт: чаро маро хабар надодӣ? Гуфт Абу Талҳа: ман дидам, ту хеле хаста будӣ, хеле монда будӣ, рӯзадор будӣ. Агар ман ба ту хабари ин фавти фарзанда хабар медодам, ҳар оина ту рӯзаро намешикоидӣ ва ту боз хастагии ту зиёдтар мешуд. Абу Талҳа, мегӯяд, давон назди сарвари коинот Муҳаммад омад ва хабар дод, ки пайғамбари Худо, имшаб зани ман ин чунин муомила кард, чӣ мегӯӣ? Гуфт: Худованд дар ин шаби шумо муборак дод, ин шаби шуморо хеле шаби муборак гардонид. Яке аз саҳобаҳои пайғамбар мегӯяд, вақте пайғамбар аз дунё гузашт, Абу Талҳаро Худованд як фарзанде дод ба номи Абдуллоҳ, ки вай, мегӯяд, аз вай нӯҳ фарзанди дигар шуд. Ҳамин 10 фарзанд ҳамаш ҳофизи Қуръон буданд, аз дуои баракоти пайғамбари Худо. Бин, чӣ гуна як занҳои меҳрубон буданд, чӣ гуна шавҳарҳоро эҳтиром мекарданд ва ба ин дараҷот онҳо расиданд. Ассалому алайкум. Талаб аз қавми масҷид. Як рӯз мо байни асру шом дар масҷид як ҳадисеро хондем, ки инҷа таклифи акаи Амиралӣ шуд, ки ҳамин ҳадиса дар ҷумъа шумо хонед, то ки ҳамин сабти касетавӣ шавад ва шояд як зане гӯш мекунаду ҳамин ҳадиса ба хулоса меояд. Ин ҳадис чунин буд, инам тибқи ҳамин мавзӯст. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة سأل زوجها الطلاق من غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. پیغمبر خدا چی گفتند؟ گفتند که کدام زنی که از شوهرش طلاق را طلب میکند، من غیر ما بأس، از غیر آنه که هیچ لازم طلاق نبود. یعنی مقصد این که وقتی که میبیند همین مرد یک زمان دارا بود و امروز نادار شد، میبیند که تا دیروز از زن میرسید، تمام نوشاکه ها میرسید، تمام لباس میرسید، امروز به سبب یعنی خرابی جمعیت و نیافتن کار و بار مرد امروز احتیاجمند شده است. این زن در حال چکار میکند؟ در حال از این شوهر طلاق طلب بکند و میگوید که من از تو چی دیدم؟ اگر زنی که این لفظ را استفاده کند، پیغمبر خدا گفتند: فحرام علیها رائحة الجنة. بوی جنت از 500 سال راه بر جنتی ها میرسد. یعنی بین، ما یک خوشبویی میزنیم، خوشبویی که مخلوق تیارش کرده است، ممکن که در مسافه 10 متر یا 20 متر به مشام شما برسد، لیکن بوی جنت چنان بوی زیبایی هست، پیغمبر خدا گفتند که از 500 سال راه به مشام جنتی ها میرسد. انا همین قدر مسافه دور همین بوی جنت بر دماغ همان زنی که از شوهر خودش طلاق طلب میکند نمیرسد. اعظم الناس حقا علی المرأة زوجها. پیغمبر خدا گفتم بزرگترین حق بر زنها از روی حق کی دارند؟ پدر و مادر نه، بلکه شوهرهاشان. Ҳар ҷое ки зан бихоҳад ки сафар кунад, аз шавҳар мепурсад. Ҳар кореро ки анҷом диҳад, бояд аз шавҳар пурсад, дигар аз падару модар намепурсад. Зеро бузургтарини ҳақ болои занҳо вақте шавҳар мекунанд, ин ҳаққи шавҳар аст. Ман дӯст медорам ки бисёри занҳо вақте шавҳарҳо аз кор меоянд, бо як чеҳраи хандон, бо як табассум, агарчанде ки мард ҳамон рӯз ҳеҷ фоидае ҳам наёварда бошад, балки тасаллое диҳад ки майлаш имрӯз дар насиби ту набудааст, дар ризқи ту набудааст, монда нашав, парво накун, иншоалло фардо меёбӣ, фардо ҳам наёфтӣ, фардои дигар меёбӣ. Ман дар нодории ту, дар дорогии ту тоқат карда будум, дар нодоритам тоқат мекунам. Инчунин агар лафзҳо аз зани мо ва шумо, хоҳарҳои мо ва шумо содир шавад, иншоалло зиндагии онҳо хеле некбахт мешавад. Бовар кунед, зиндагии Асморо вақте дар китоб мехонад, инсон ҳеҷ гоҳ тоқат карда наметавонад. Асмоа духтари Абубакри Сиддиқ буданд, ёри аввали пайғамбари Худо буданд, шахсе буданд ки ба ду нафар салом аз Худо омадагист, яке Абубакр аст, яке Худайҷа аст. Ҳамин духтари Асмоа, духтари Абубакри Сиддиқ Асмоа, ки мега ҳомила будум, вақте мега дар хонадонум ки шавҳарм Зубайр мега ба сафар баромада буги буд бо ҳамроҳии пайғамбари Худо, дар хона чизе ёфт намешуд, лекин дар ҳамсоягим як яҳудӣ зиндагӣ мекард. Дар дегаш мегӯяд гӯшти гӯсфанд мепухт, бӯи гӯшти гӯсфанд мегӯяд хонаи маро фаро гирифта буд. Ман ҳеҷ тоқат накардам, ба ногоҳ хонаи ҳамин яҳудӣ дохил шудам ва гуфтам ки ҳоҷат бар оташ дорам. Ҳолон ки ҳоҷат ба оташ надоштам, ҳоҷат ба ҳамон гӯшти гӯсфанд доштам. Ин яҳудӣ мегӯяд дар болои як зарфе мегӯяд бар ман оташ дод. Гуфт ман бар гуфт. Яҳудиҳо он замонам пайғамбари Худоро дӯст намедоштанд, чӣ гунае ки имрӯз яҳудиҳо мусалмонҳоро дӯст намедоранд. Гашта омадам дар хона, тоқат накардам, бори дуввум боз рафтам, гуфтам эҳтиёҷи ба оташ дорам. Боз мегӯяд оташ доду гӯшт надод. Мегӯяд боз гашта омадам, сеюм бор рафтам, боз ҳамчунон муомила кард. Ба ногоҳ дастмат бардоштам, гуфтам парвардигоро, Худоё, гуфтам дигар додрасе ба ҷуз ту ман надорам, дар дили ҳамин яҳудӣ дохил кун то ки дар як зарфе барои ман таом равон кунад. Дигар ҳеҷ тоқате надорам, ба ҷуз ҳамин таом имрӯз ҳеҷ чиз барои ман маҳбубтар нест. Дуои ман мегӯяд ба нишони худ расид. Ба ногоҳ мегӯяд шавҳари ҳамун яҳудӣ омад ва аз зани худ пурсид ки имрӯз касе моро суроғ накард? Гуфт ба ҷуз ҳамин зани араб дигар касе суроғ накард. Гуфт чӣ гуфт? Гуфт аз ман оташ пурсид, халос. Гуфт э зана, гуфт дар як зарф гуфт гӯшт ва оби ҳамин шӯрбои гӯшта пур кун ва бурда бар ҳамин ҳамсояи араб бидеҳ, то агар бар ӯ таом надиҳӣ, ин таоми ту барои ман ҳаром аст, ман намехӯрам. Дуои Асмоа дар назди Худо қабул гашт. Дар ҳамин хел шароитҳо он занҳо чӣ кор карданд? Тоқат карданд ва шавҳарҳои худро эҳтиром карданд. Худо раҳмат кунад Саъдиро, чӣ мегӯяд? Зани хуби фармонбари порсо кунад марди дарвешро подшоҳ. Агар зани хуб бошад, фармонбардор бошад, худотарс бошад, ҳамин марди фақири гадои талбандаро подшоҳ мекунад. Бирав панҷ навбат бизан бар дарат, агар ёри мувофиқ бувад дар барат. Худо раҳмат кунад Саъдира. Бирав эй мард, мегӯяд, хуш ба ҳолат, панҷ вақт намоза ба ҷамоат бихон, вақте ки зани мусалмон дошта бошӣ. Ту зани мусалмон дошта бошӣ, бепарво рафта дар масҷид намоза хондан бигир, ҳеҷ фикру хаёла дар хотират нагзарон. Ҳама рӯз агар ғам хӯрӣ, ғам мадор, чу шаб ғамгусорат бувад дар канор. Чӣ ту имрӯз рӯзи дароз ташвиши зиндагӣ мехӯрӣ, чӣ аз нодорӣ хеле ғам мехӯрӣ, модоме ки дар барат шаб як ёри мувофиқ дорӣ, як зани мусалмон дорӣ, дигар парво накун, дигар парво накун. Ба зиндони қозӣ гирифтор бе, ки дар хона бинӣ дар абрӯ гире. Худо раҳмат кунад. Мегӯяд вақте ки агар зане дошта бошӣ ки қавақ дошта бошад, чӣ ту дора бошӣ, чӣ нодор бошӣ, вақте хона медрой мебинӣ ки абрӯҳои гиребаста, мебинӣ ки як андоми туруш ба рӯи ту мекунад, аз ин да гуфт ҳамон зиндони қозӣ беҳтар аст аз ӯе ки дар ин хел хона ин хел зан зиндагӣ мекунад. Ассалому алайкум, домлаи азиз. Мегӯянд, ки бо ягон шаҳр сафар мекунӣ, дар дасти худ чалла аст. Ногаҳон аз олам гузашт, чаллаи онро фурӯхта кафанаш мекунанд, боиси ташвиш набошад. Агар чаллаи нуқрагӣ бошад, майлаш, лекин чаллаи тилло бошад, мурдан дар куҷое ки мурдӣ, албатта тура сариштат мекунанд. Он чаллаи ту ҳеҷ ҷоро гирифта наметавонад. Ҳама як васвасаву як, бигем, суханҳои беҳуда аст, ки вақте одам чаллаи тиллоро медозад, ба нияти оне ки мабодое ки дар як ҷо сафар кунам, ҳамира фурӯхта барои ман кафан кунанд. Агар ӯра фурӯхтаву ба пули ӯ тура кафан кунанд, худо тура дар қабр азоб метад, зеро ки он пули чалла барои ту ҳалол набуд. Чалла дохтани тилло, гарданбандохтани тилло, соати тилло ҳамаи барои мардҳо ҳаром ҳастанд. Ҳеҷ кадоми шумо ин ҷавонмардии шумо нест. Ина барои худтон ихтиёр накунед. Ассалому алайкум, домлаи азиз. Илтимос, ба саволи ман ҷавоб гардонед. Вақте ки ман ба ягон кас мегӯям, намоз хон ё зино накун, арақ нахӯр, мегӯяд, ки ҳар як кор ба ризогии худо мешавад. Худо розӣ шуд, ман зино кардам. Мегӯяд, намешавад, ки ман ҳам зино кунам, арақ хӯрам. Ба розигии худо ҳаст? Илтимос, бо бобои ҳоҷӣ дар бораи қазо мегӯянд, ягон масъала гап занед. Албатта, Лоҳурӣ мегӯяд, худо раҳмат кунад, ҳоле дар байни мо шумо ҳам ҳамин гапҳо ҳасте, ки арақ менӯшад, зино мекунад, баъд мегӯяд, ки хай, худо розӣ будааст. На, худо дар кори бади мо шумо розӣ нест. Худованд ҳеҷ вақт розӣ нест, ки бандаи ӯ зинокор бошад. Худо ҳеҷ вақт розӣ нест, ки бандаи ӯ бенамоз бошад. Балки Лоҳурӣ мегӯяд, ки бандаҳои заифи худо бо ҳамин сухан такя мекунанд, мегӯянд, ки хай, ризогии худо будааст, балки ризогии худо нест. Худо раҳмат кунад мавлавиро. Ман якчанд сатрҳоеро ба шумо мехонам дар боби тақдир, чӣ сухани зебо гуфтанд. Ду роҳи пешаде банда ниҳода, ба дастат ихтиёри ҷуз дода. Худо дар пеши ту ду роҳ мондааст: яке роҳи бад, яке роҳи хуб, ва тура ихтиёр гузоштааст, кадом роҳеро ки интихоб мекунӣ. Ақли ӯ ба ҳамин пеши масҷиди мо шумо мегзарад. Оё худо розӣ нест, ки мисли шумо дохили масҷид шавад, намоз хонад? Розӣ аст. Ӯ васвоси шайтон аст. Ӯро шайтон намегзорад, ки намоз хонад. Ӯро шайтон намегзорад, ки омада мисли мо шумо ибодат кунад, балки ӯ васвосҳои шайтон аст, ки зинокор мешавад, арақхӯр мешавад. Ин розигии худо нест. Агар ҷаннат равӣ, рав дар раҳи рост, ба чап моил машав, ки дӯзах онҷост. Ҳазрат гуфтанд, ина роҳи рост, ина роҳи чап. Чапш дӯзах, ростш биҳишт. Агар чапша мегирӣ, дӯзах мерай, ростша мегирӣ, чӣ кор мекунӣ? Вориди ҷаннат мешавӣ. Зи роҳи неку бад эзид хабар дод, туро ақлу хирад, ҳуше ба сар дод. Худованд ҳамаро ба ту хабар додааст. Ҳама ибодатҳову ҳама мунҳиёту ҳама машруъотро ба ту хабар додагӣ аст. Кадом кор дуруст, кадом кор нодуруст, ҳамаша хабар дод ва тура ақл дод. Худо тура ақлат мегирад, зино мекунӣ, ақлат мегирад, арақ менӯшӣ, ақлат мегирад, мисол, қиморбозӣ мекунӣ. Чаро ақлат намегирад намоз бихонӣ? Худоро ҷӯ, худоро ҷӯ, худоро бигӯ зикру, бигӯ зикру бимон чуну чароро. Ҳазрат мегӯяд, худоро ҷустуҷӯ кун, худоро ҷустуҷӯ кун, бигзор ин чуну чароро. Чаро ита шуд, чаро и хел шуд? И розигии худост, иш розигии худост, не, инта нест. Тура худованд ақл додааст, худат бояд ихтиёр кунӣ, кадом роҳ роҳи савоб аст, кадом роҳ роҳи хато ҳаст. Саволҳои хеле зиёд. Ассалому алайкум, э домлое ки фахри мо ҳастӣ. Аз ҷавоби саволҳое, ки пур аз ояту ҳадису шеър иборат аст, қаноатманд мешавем. Домло, ман дар миннати як рафиқам гирифтор шудам, ки чанд вақт пеш ба ман чанд суме ёрдам карда буд. Аз озори бисёр охир сум ёфта ӯро додам. Оё ҳоли миннаткун чӣ ҳаст ва ман чӣ рафтор кардам? Яъне як бародар аз касе сум ёрдам кардааст ва баъдан миннатш мекунад, миннатш мекунад, ки яъне ту ба суми ман буд, ки мисол Рӯзгорта пеш бурдиву шароитта хуб кардӣ гуфта, ин бародар хеле монда шудааст аз ҳисоби миннати ҳамон одам. Барои ҳамин ин одам чӣ кор кардааст? Рафтааст, аз ҷое боз сум ёфтааст ва бурда он миқдор суме, ки ҳамон ёрдам карда буд, ҳамон миқдора пас гардонда додааст. Оё кори ман дуруст аст ё ғалат, гуфта аз мо савол карданд. Иншоалло, ин дар ҷавоби хеле пуррае дар инҷо мавҷуд буд. Модоме ки вақт нест, худо хоста бошад, агар ҷумъаи оянда вақт шавад, инҷо чор саволи дига боқӣ мондааст, инҳоро ҷавоб мегӯем ва баъдан он муҳаббати саҳобаҳо ба пайғамбар, чӣ гуна муҳаббат доштанд, иншоалло, он ҳам ба самъи шумо мерасонем. Ва охиру даъвона ан алҳамду лиллаҳи рабби алъоламин. Парвардигор, оқибати кори ҳамаи мо бандагонатро ба хайр бигардонӣ. Худоё, савобу самараи ин амри маъруф ва наҳй аз мункарро дар номаи аъмоли ин ҷамъияти мо китобат бифармоӣ. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين. Инҷа чанд бародарҳо ин ҳафта барои ҳамон ободӣ таҳоратхона, яъне ёрдам карданд. Мехоҳам номҳошонро мехонем ва дуо мекунем. Як бародар Муҳаммад Розиқ аст, фарзанди Муҳаммад Юсуф, бо ҳамроҳи ду бародар ҳастанд, ки дар бозор гӯшт мефурӯшанд, бозори калон. Ва бародармон Ҷамшедам дар бозори калон савдогар ҳастанд. Ва бародар Ҳоҷи Ҳотамам, ки нав аз ҳаҷ гашта омаданд, инам, яъне, маблағи муайяне барои ёрдами масҷид равон карданд ва хостанд, ки дар ҳақшон дуо кунем. Худои меҳрубон бо адади ҳар як сомоние, ки онҳо хайри эҳсон барои тайёр ва обод кардани ин таҳоратхонаи масҷид равона карданд, худоё, ҳасанот дар номаи аъмолшон китобат бифармоӣ ва умри дарозу тани сиҳат насибшон бигардонӣ ва худоё, давлати инҳоро боз ҳам зиёда бигардонӣ.